алейкум акаи Муроҷон. Ва алейкум ассалом. Чӣ хел шумо? Нағз, худоро шукр. Мусобиқа чӣ хел гузашта ка? Мусобиқа беҳад дар сатҳи баланд, дар дараҷаи баланд, олӣ. Бисёр мақсад мақсадову задачае ки монда будем, бисёр ҷомеъ амал кушид. Чанд шогирд тайёр карде? Сертифицированный. Аллакай ду шогирди дараҷаи байналмилалӣ омода кардем ва ба кор тайёрам. Баромади варзишгарони мо чӣ хел буда ка? Баромади варзишгарон зур буд. Агар дар муқоиса чанд давлат иштирок кард ва аз назари дар маҷмӯъ чанд одам буд, аз 20 нафар 12 медал, беҳад результати бақувват аст. Впечатление шумо шаҳри Белград, Сербия. Оиди шаҳр он қадар вақт чӣ нашуд ки шаҳрро тамошо кунем, не ки оиди мардумаш беҳад мардуми вазеъ, халқи хушрӯ, қад баланд. Дар синни соли миёна ягон одами фарбеҳа намебинӣ. Ҳама Стройный, а? Стройный, ҳама спортивни телосложение, ухоженный, воспитанный. Раҳмат, саломат бошед ака.